Салом алейкум, бонувони азиз. Яка башкара барои шумо рекомендовать кунем дар компания Faberlic кор мекунам. Беҳад результатои хуб кардагам. Дар бисёр видеом, дар бисёр интервьюм гуфтагем ки бонувони азиз, ҳама вақт наставник интихоб кардем, наставники результат дора, ҳамун наставника интихоб кардан дар кора. Ва ма барои шумо ҳозир ҳамин пашка рекомендовать мекунам, кадоме мехоҳад дар компания кор кардан ва пешравӣ кардан, зиндагии хича, рӯзгори хича бурдан. Марҳамат, муроҷиат кунен. Иншалло ки результатои хуб мекунен мисли ҳамин пашка. Ва бонувоне ки кор намекунанд бисёр ҳастанд. И хел бонувоне ки кор намекунанд мехоҳанд. Барои шумо чӣ мегӯям, беҳтарин порошокҳо доранд, маҳсулоти беҳтарин доранд, ай маҳсулоти косашӯӣ, тавақшӯӣ, либосшӯӣ, шампунои беҳтарин. Кстати, шампунора нишондон додам, то ҳозира истифода мебарам, беҳтаринанд ва духё, косметика бисёр чиза доранд. Кадомтон кор намекунед, метавонед ҳамин пашка заказ кунед, любой чиза шумо до доставка